or lease from in the morning. Дар кафеҳо повар, салатчӣ, ин хел тасаввури вай набуд. Азоб кашидан, хел бепул мондан, кор кофтан, ин хел чизо фикр мондан набуд. Азоб бошадам, пул кор карда омада, хона харида, кора вазнинишба нигоҳ намекунем. 50 000, 60 000. Ягон дағалона рафторам мекарданд? Албатта, кора натонӣ, дасти касба кор карда, корта маъқул кунонда, маош гирифтан, 20 рӯза пулмоя надодам. Ин мусофири одами занба осон не. Салому алайкум, дӯстон, бо шумо Ҷамшеди Маъруф ва ин подкасти «Садои муҳоҷир» аст. Подкаст дар бораи муҳоҷирони меҳнатӣ ҳарф хоҳад зад. Фасли аввали подкасти мо аз мушкиливу дастовардҳои муҳоҷирон қисса мекунад. Дар ин подкаст бевосита бо худи муҳоҷирони корӣ, ки меҳмонони асосии моянд, аз ҳаёту рӯзгор, кору фаъолият ва таҷрибаву саргузаштҳои онҳо суҳбат мекунем. Меҳмони навбатии мо Муборак ном доранд. Салому алайкум, Муборак. Ассалому алайкум. Нахуст дар бораи сафари аввалини худ ба Русия нақл мекардед, ки соли чанд рафтед, ба кадом шаҳр ва он ҷо бо чӣ кор машғул будед? Марҳамат. Ман соли 2012 ба Россия рафтам, ин дар шаҳри Нови Уренгой. Дар он ҷо мақсади пул кор кардан, аз сабаби маош нарасидан вай ба рафтем, масъалаи пул кор кардан ба. Чӣ кор он ҷо мекардед? Дар кафеҳо повар, салатчӣ, ба коргарони вахта авқот тақсим карда додан, хӯрок, шабона, рӯзона. Ба магазинҳо кор кардем, ҳамчун корбар, консултантка. Қабл аз ба муҳоҷират рафтан чӣ гуна тайёрӣ дидед ва ё умуман бидуни тайёрӣ ба он ҷо рафтед? Не, хешу таборон таклиф карданд, ки мерим, ҳамонҷо ба кор таъмин мекунем, ҷои хуб медиҳем, гуфтанд. Яъне хешу табори шумо дар Россия буданд ё ин ки аз ин ҷо гуфтанд, ки як ҷой мерем? Не, кам хоҳару додарошон дар Россия буданд. Инҷа ман кида гап зада, мана ҳамроҳ гирифта рафтам. Кадом ҳуҷҷатҳоро омода кардед, бо кӣ маслиҳат намудед? Барои омода намудани ҳуҷҷатҳо кӣ ба шумо кӯмак кард? Ҳамин шаҳри мо ба будаги бачаҳо буданд, аҳмоно ёрӣ пурсидем, ха, ёрдам кардам. Ҳамту 3 моҳа ҳуҷҷат карда додам барои гаштан. Айни ҳол вай корхонаи торт барори кор кардам, як сол кор кардам. Ҳамаш даруни ҳамон буд, ҳам аз назорати духтур гузаштан, ҳам иҷозатнома барои кор кардан як сола карда додам аз тарафи корхона. Пеш аз рафтан ба кишвари Русия чӣ хел он ҷо тасаввур мекардед? Ин хел тасаввури вай набуд. Азоб кашидан, хел бепул мондан, кор кофтан, ин хел чизо фикр мондан набуд. Яъне чӣ хел фикр мекардед? Мери, ягон ҷо ба корба қабул мекунам, хай, каму медонем забони русиро, фикр кардем, ки ба тезӣ ба кор қабул шуда, кор мекунем. Лекин рафтем, ки ин хел не, худаш бераша азоб бошад. То кор ба даромада вай корумои маъқул кунонда, маош гирифтан ин осон не. Хуб, ман мехостам фаҳмам, ки дар оила чанд нафар ҳастед ва аҳли оилаи шумо аслан бо чӣ кор машғул ҳастанд, аз ҷумла худи шумо низ, дар гӯем ки минтақае, ки шумо зиндагонӣ мекунед? Ман ҳамон Россия ба рафта, дар сенум сол, 4 сол азоб бошадам, пул кор карда омада, хона харида, бо духтарча ва алоҳида зиндагӣ мекунем. Айни ҳол нағз зиндагӣ мо. Ман аслан дӯзанда, тӯё ба кӯрба кӯрпачаҳо медӯзем. То ин вақта ҳамин кор будам, ман ҳозир ҳамин корро давом додасям, чевар. Агар махфӣ набошад, аз ҳамин кори чеварии худатон тақрибан ба ҳисоби миёна чӣ қадар маблағ ба даст мебиёред? Як моҳ ба 1000, 1500 сомон кор мекунам. Дар шаҳрҳои Истаравшан, дар қишлоқҳо, тобеи вай ноҳияи Деваштич ҳаст. Ҳама хел кор карам ба вай мебиём, таклиф мекунам, ҳамкорӣ карам мехоҳам. Хуб, сабаби асосӣ ба муҳоҷират рафтани шумо дар чӣ буд? Чӣ шуморо водор кард, ки ба Русия равед? Фақат маблағ ё ин ки бо дигар ҳолатҳоям буданд, ки шумо бояд унҷа равед? Не, ман фақат масъалаи камтар пул ҷамъ кар, хона харидан буд. Хона аз куҷо? Аз ҳамон ноҳияи Деваштич. Ман ҳамон Россия ба рафта, кор карда омада, харидам. Хуб, дар Русия чанд сол кор кардед ва бештар кадом корҳоро он ҷо анҷом медодед? Дар шаҳри Россия мо 5 сол кор кардам, 5 соли пурра, як солба як бор аз сабаби документ вай шудан даромада мебиромдем аз шаҳр, як сол ба як бор омада мерафтам. 5 сол пурра кор кардам. Як сол дар тортхона кор кардам, боқӣ магазин ба як 6 моҳ кор кардам, боқӣ монда дар кафеҳо кор мекардам. Ҳамчун ба ҳайси тортпаз кор мекардед шумо ё ки пешхизмат? Не, дар тортхона ҳамчун коргари қисм ба қисм, куҷо ба мо монанд, ҳамчун кор мекардем. Де хамир ба мемондам, гул карам ба мемондам, упаковка ба мемондам. Ин дар ошхона бошад, вайбиам нигоҳ намекунем, кора вазнинишба нигоҳ намекунем. Салат мегӯрдми, пори мегӯрдми, ҳамин ваёи миллии худомое вай мекардем, ошу, мантую, тушпераю, таомҳои миллии худомое мекардем, ва ёба маъқул буд. Хуб, чӣ қадар маблағ кор мекардед дар ҳамон худи Русия? 50 000, 60 000 рубли русӣ кор мекардем. Аз ин маблағе ки шумо кор мекардед, чӣ қадараш барои ҳуҷҷатгузориву хӯрду хӯроку, масалан, ҷое ки шумо ба иҷора менишастед, аз ҳамин 50-60 ҳазоре ки кор мекардед? Вай бешитамба, уже квартира бешитамба, 8-10 ҳазор ҷош биёд, ҳама хеле пул мерафт. Баъзе вақт 5000, 6000 мебарафт. Хӯрду хӯроку хелего 15 000 мерафт. Бо аввал зиёдӣ мо бо кор мекунем, вақтҳои холигӣ, вақтҳои выходной ба, рӯзҳои истироҳат ба кор мекунем. Ягон кафе рафта ёрдам мекунем, пеш хизмат ме, барои уборка кардан ме ёрдам мекунем. Вақте ки ба Русия будед, он вақт шумо соҳиби фарзанд будед ё не? Фарзанд будам. Кӣ нигоҳубин мекард фарзанди шуморо? Хоҳарам нигоҳ мекардам. Инҷа ба монда рафта будам, Тоҷикистон монда худам рафтагӣ, чунки мусофирӣ осон не, ҷои бегона ба фарзанда бурда ва сарзон карда осон не, барои ҳамон монда рафтагӣ, унҷа ба худам будам. Духтарчон чанд сола буд ҳамон вақт ва ҳоло чанд сола аст? 3 сола, 4 сола буд, ҳозир 13 сола, синфи шашум мехонад. Мегуфтед, ки муносибати корфармо нисбат ба занони муҳоҷир чӣ гуна буд дар Россия? Хеле сахт мегирифтам, сахт кор мекунондам. Асаби ҳам документ карда наметавонистем, мо фақат прописка кардем. Сахт кор мекунондам, сахт мегирифтам. Ягон дағалона рафторам мекарданд? Албатта, кора натонем, мисол, кафе ба кор кунем, ҳамон вақте ки хӯрок маъқул намешавад клиент ба, албатта, гап мешунидем. Ҳамин кора нағз талаб мекунанд, ҳамин кормо нағз бошад, хай, муносибати вай одамоям нағз мешуд, ки кор пеш барем як ҷоя ва ё кане ҷои худомо бемалол даро буро мекунем. Мусофирӣ осон не одами зан ба. Хуб, бо нақша доред, ки меравед ба Русия? Насиб кар бошад, ҳаракат мекунам, бо як ду се сол дига, камтар дига рафта кор кардам, маблағ ҷамъ кунам. Хуб, ман мехостам шумо камтар васеътар барои ман шарҳ диҳед, ки зиндагӣ дар Русия шахсан барои шумо чӣ гуна буд: ҷои хоб, шароити корӣ ва зист барои як зани тоҷик чӣ хел аст? Ҳамааш ба кӯшиши худомо. Ин ягон кас рафта ин кора кун, вай не. Зано ба қиин, хеле қиин, ки дасти касба кор карда, корта маъқул кунонда, маош гирифтан, ин хеле ман ба мушкил дия барои занҳо. Хай, оилавӣ равӣ, дастгирӣ мекунам, ҷои хоба мо шиносо ба занг мезанем, ки ҷои хоб доред менеми, пешаки хешу таборое рафта мебинем, ки ҳамонҷо мо рафтосем, хай, метавонем меҷо шуда ҳама ҷо. Ва ё хешу таборо, ки вақте ки кор вай мекунанд, меёвану тайёр карда мемонанд, оё шумо ба маъқул намешавад ё кор карда наметавонед, иношам ҳаст. Чанд маротиба ба Русия рафтед ва боре ҳам шудааст, ки шуморо дар он ҷо фиреб дода бошад? Албатта, ин фиреб ҳисоби маош надодам. Баъзе вайҳо мешаванд, ки кор мефармонанд, пулата наметиҳанд. Албатта, зани танҳоба албатта қиин, осон не. Ман кадом вақте якта кафе ба кор мекардам, як 20 рӯз кор кардам, ама выходной додам. Намедонам, асаби хӯрок дига кас тайёр кардам ё эътибор надодам, тамаш гашта буд, ами ҳисоб штраф кара вай кардам, надодан ҳамин пулоя. Якта кафе ба кор кардем, ва ёям хай, имрӯз пагоҳ, имрӯз пагоҳ, 20 рӯза пуломоя надодам. Маҷбур мешем, ки мо дига кор ёфта кор кунем де. Вақте ки шумо, масалан, маблағатон надодам, Шумо ба ягон ҷо муроҷиат кардед, ки масалан маблағатонро гирифта бошед? Не, ягон кас мо ёрдам напурсидем. Мо ҳаракат мекунем, ку вай кунем, муҳлати кӯтоҳ ба пул кор карда биёем шаҳри худон ба тинҷиба. Не, муроҷиат накардем ягон бор. Сабаби муроҷиат накарданатон чӣ буд? Сабаби муроҷиат накардан аз сабаби пул нарасидан. Фақат регистрация 3 моҳа вай кара натонистем, патент кара натонистем. Уже қонун вайрон кунем ба мо бо медаро наметонистем ёрдам пурсида. Яъне шумо бе патент кор карда будед? Бе патент кор кардем, ҳа. Барои ҳамон ёрдам пурсида натонистем. Агар патент ки медоштон, яъне Албатта, мерӯёндем ин пулоя, кори каригормая. Вақте ки шумо ба Русия рафтанӣ шудаед, шуморо дастгирӣ карданд аҳли оила ё ин ки масалан хешон, пайвандон? Масалан, кӣ шуморо дастгирӣ кард барои рафтан? Албатта, хоҳарон дастгирӣ ҳамоно карде. Якешон фарзандама нигоҳ кунанд, дигарашон хайр, масъалаи ҳамин хонаи вай кара рафтам Россия. Хуб, охирин саволи ман ин аст, ки чӣ маслиҳат медодед, яъне онҳое ки ҳозир шумо мешунаванд, занҳои дигар, маслиҳати шумо барои он занҳое ки шумо мешунаванд, ҳоло дар Русия ҳаракати рафтан доранд ё аллакай дар Русия нав ба кор рафтагӣ ҳастанд, яъне шумо ҳамчун як зан чӣ маслиҳат медиҳед? Ман ҳамин чизо маслиҳат медиҳам, ки бо оилашон раванд ё ин ки бо хоҳар, бо додар, бо ҳамино раванд, як ҷо истода маслиҳат кара, баъд зомбромда раванд. Мусофири одами занонба осон не. Сипоси бепоён, муборак, барои як суҳбати самимӣ. Дӯстони азиз, ба шумо низ ташаккур, ки то ба охир ҳамроҳи мо будед. Ба Телеграму Инстаграм ва Фейсбуку Ютуби мо обуна шуданро фаромӯш накунед. Ҳамаи пайвандҳо дар зери ҳамин подкаст ҷой дода шуданд. Хеле шод мешавем, агар дар шарҳ андешаҳои худро нависед. То ҳафтаи дигар дар ҳамин вақту соат моро пайгирӣ намоед.